давоми солҳои соҳибистиқлолӣ зери таваҷҷӯҳи сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон маориф ҳамчун соҳаи ҳаётан муҳим ба дастовардҳои бесобиқа ноил гардид. бунёди муассисаҳои томактабӣ, мактабҳо ва донишгоҳҳои нав баланд бардоштани нақши омӯзгор дар ҷомеа аз ҷумлаи дастгириҳоест, ки дар ин самт амалӣ мегарданд. бо таваҷҷӯҳ ба ин соҳаи муҳими ҷомеа, пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни ироаи паёми навбатӣ зикр доштанд, ки рушди ҳамаи соҳаҳои ҳаёти ҷомеа ва давлат ояндаи босаодати давлату миллат аз илму маорифи пешрафта вобаста аст, ки заминаи мустаҳками онҳо имрӯз гузошта мешавад. аз ин лиҳоз ҳукумати мамлакат маблағгузории ин соҳаҳои калидиро мунтазам зиёд менамояд ва ҳар сол ҳаҷми умумии он беш аз 21% хароҷоти буҷети давлатиро ташкил медиҳад. барои соҳаи маориф дар соли 2026 аз ҳисоби буҷети давлатӣ қариб 14 миллиард сомонӣ пешбинӣ гардидааст, ки нисбат ба соли 2025 25,4% ва нисбат ба 10 соли қабл, яъне соли 2015 5.5 баробар зиёд мебошад. мана хеле ки дидед қисми зиёди буҷа ба соҳаи маориф нигаронда шудааст ва бинед ки нобаҳс аз он ки шароити иқтисодии ҷаҳонӣ имрӯза хеле ҳам мураккаб аст, дорои мушкилоти зиёд аст, ҷумҳурии тоистон бо сарварии давлат ба соҳаи маориф пеш аз ҳама аз лиҳози молиявӣ дастгирӣ кардани соҳаи маориф, муайян кардани мақоми омӯзгор, муайян кардани шароит барои фаъолияти омӯзгорро ба роҳ мондаанд, ки ин аз мо кормандони соҳаи маориф талаб мекунад, ки мо дар вазифаи худ содиқона хизмат кунем ва хизмати мо он аст таълим, тарбияи кӯдак, таъмин кардани фардои дурахшони инсон аст. аз ин лиҳоз ман гумон мекунам, ки ин паёме ки дирӯз аз ҷониби сарвари давлат ироа гашт ба мо як дастури мушаххас буд, ки соҳаи маориф боз як бор дигар хулосабардорӣ карда шавад. он мушкилотое ки он камбудиҳое ки буданд дар фаъолияти мо, ки мо онро истесно карда наметавонем ислоҳ карда шаванд ва барои гирифтани дониши мукаммали босифат барои хонандагон, барои донишҷӯён шароит муҳайё карда шавад ва аҳолии ҷумҳури мо саводноке ки мегӯем воқеан ҳам дар қобилияти дарк кардани он таҳаввулотое ки имрӯз дар ҷумҳурӣ аст пайдо карда тавонанд. ҳамзамон гуфта шуд, ки тибқи таҳлилҳо 25 соли оянда шумораи хонандагон дар Тоҷикистон ба 4 миллион нафар мерасад. бинобар ин мо бояд барои ҳар чӣ бештар омода намудани кадрҳои омӯзгорӣ, бунёди муассисаҳои таълимӣ ва ба стандартҳои ҷаҳонӣ мутобиқ гардонидани низоми таҳсилот, яъне омодагӣ ба гузариш ба низоми 12-солаи таълим аз ҳоло чораҷӯӣ намоем. барои гузаштан ба ин низом аллакай санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ, яъне пояи ҳуқуқӣ таҳия кардааст. сохтори низоми маориф аллакай таҷдиди назар карда шудааст, яъне заминагузорӣ карда шудааст ва ҳамзамон шумо тасаввур кунед, ки чанд қадар хонанда ба таълим барвақт фаро гирифта шавад, ҳамон қадар қобилияти аз худкунии он зиёдтар мешавад. аз ин лиҳоз гузаштан ба низоми 12-сола барои мо шароит муҳайё мекунад, ки ҳарчи бештар дониш гиранд ва ҳарчи хонандагони мо бештар дар ин ё он соҳаи истеҳсолот ки фардо кор мекунанд, аз тариқи гирифтани донишҳои худ ва тариқи таҳсил дар муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ имкон пайдо кунанд, ки фардо дар ҷомеа як мақоми сазоворро соҳиб гашта тавонанд. баланд бардоштани музди маоши кормандони соҳаи маориф аз тадбири дигари таваҷҷӯҳ ба ҳаёти иҷтимоӣ омӯзгор ва дар ин замина беҳтар гардидани сифати таълиму тарбият дар муассисаҳои таълимӣ мебошад. тавре дар поёми имсола пешвои миллат иброз намуданд, аз 1 сентябри соли 2026 маоши вазифавии кормандони муассисаҳои маориф аз ҷумла муассисаҳои томактабӣ ва миёнаи умумӣ 25% зиёд карда мешавад. маврид ба зикр аст, ки маблағгузорӣ ба ин соҳаи муҳим сол ба сол афзоиш дода шудааст, ки ин пеш аз ҳама ба беҳтар гардидани шароити таҳсил, инфраструктураи соҳа ва вазъи иқтисодии омӯзгорон мусоидат мекунад.